салом алейкум дӯстони азиз. ба як ду нафар одам штатив рӯӣ кардем. Ай сабаби нафаҳмиданашон, яъне камтарак пастии ҷаҳонбинишон штатива шикастанд, гӯё ки шикастанд. Штатива бинед дӯстони азиз чӣ гапай. Дар ҳақиқат штатив вақте мекушоем анан хел почта дамо роиш мекунем, анан хел алида ана баъд вақте ки гирифтам мегӯям ки анаи ду почаш ана хел кандаги аҷа анаи почо якташ мегӯяд сахти шудаги ду таи дигараш кандага. Дар ҳақиқат ин почо ҷудо мешавад. Вақте ки шуморо мекушоем ин почо ҷудо шуданашон мумкин аст. аҷа ҷудо мешавад. Бо ҳам хел мегирем мескенем ҷошда ана штатив мо роӣ кардем ба ду подписчика ва ду клиента ва ду нафаре ки блогер ҳастанд, навобардорӣ мекунам. Ана вақте ки роӣ кардем анами почошо ман мекушам, нишон медам шумода анами ҷош инаҳа кушода шуда мегӯяд. Дар ҳақиқат ҳам кашиданаш мумкин аст, барои ки почта роӣ мекунад. Ай мо чӣ вай меравад инами почо ки нами ҷай пластмассакай инами ҷа дидем ягон ҷой чӣ надод нашуда астар хубта нишон дод. Ана кушодем дидем ана ин кушода мешавад, ин пластмассак дорад. бо абран агар айҷашам кушода шавад ё ки ай худи пластмассак кушода шавад, ина пластмассак дидед пластмассака бо ҳама хел гирифта андозен ягон ҷой вай надорад. бо хел мегирем меандозиша тамом. ана дидем пластмассака ҳатто почаш мана дидем ман пластмассакша кушодам, шумо дар нишон додам. мана дӯстони азиз мана хел кушодам. Агар ин мешикаст ягон ҷош мешикаст, инҷа агар ҷои хурӯшдагӣ медошт, ҷои ягон чиз зиёдтӣ медошт, барои ҳамин шикастагӣ нест дӯстони азиз. ҳамин хел гирем ин инҷа ҷо дора, не дидестин яҳа ман дак аз ин тараф ман инҷа ҷо дора. вақте ки гирифтем почаша боло мекунем, хел то охира меандозем, баъд бо поён мешавад. дар ҳолати поён боло шудан аллакай дидем поча мустаҳкам шид. бо ҳамина ҷош наандозем сахтар. Аммо вақти ҷамъ карданда бо ҷамъ кунед. ана агар бигем поча ҳӯй мешавад ҳеҷ гап не. ана ҳозир ман кушода хитагиёш мерехта. барои ҳам дӯстони азиз ин ҳам хел штатифе аст ки тамоми ҷош якҷони тамоми ҷош кушода мешавад. вақте ки штатив ба шумо омад расид вай вобастаи почтае дӯстони азиз. поштадам ана чӣ хел роӣ мекунам, чӣ хел мебарам мерасонам, ин ай мо вобастагӣ надорад дӯстони азиз. яке дар почта шикаст ай мо хафа мешавем. ай почта ай почта дабрат натиҳем намша. ана доставка мо отдельно доставка пул метиҳем. чӣ хел ки шумо мода пул метиҳем пули доставкара ҳамин хел. ҳар кадом ина метавонед шумо алоҳида қисмҳо қати ҷудо кунед. дар ҳолати навобардорӣ ка мустаҳкам мекунем мемонед. баъдан инҷаша боло мекунем баъд навобардориро сар мекунем. вот так. Здравствуйте. Будем сниматься кино. Инам хел дӯстони азиз, ана хафа нашед. вақте ки ҳамин ҷош ҳӯй боша хафа нашед. вақте ки чӣ хел ки ба шумо роӣ мекунам почта, шумо бояд ай почта талаб кунед. агар ай мо талаб кунед хай марҳамат метавонед ки боз як таи дигар харидорӣ намоед бепул. барое ки доставкаи мо ана пулакияй дар худи Россияй мефиристонем гарантиш қатӣ. мо пеш аз оне ки шумо да бояд ягон шурӯъ кунем, мо ҳамаи мина шуда проверка мекунем ки ягонташ ягон ҷо шикастагӣ нест. ҷоеш ки бо шикастагӣ боша мо ая рад мекунем, шумо да роӣ намекунем. мо дидаву дониста иҷмаъал барои клиентои худмона штатив роӣ намекунем, то ки клиентои худмон чӣ хел охир бо какан таги видеода менависанд комментарияда ва яки вобаста надорад шикастанаш. мо почта қад мефиристонем, бояд почта назбада. мо ҳамаша ҳамира проверка мекунем. иҷмаъал мо барои магазини худмон гуфти гапҳо завар намекунем ки дар бораи магазин мо реклама мекунем ки бисёртар гапҳои хуб буданд. ина дӯстони азиз бовар кунед накунед ҳамаи инҷоро мо проверка мекунем, баъд барои шумо мефиристонем. вобаста барои иҷааш гуфтам
барои иҷош фаромӯш накунед ки агар шикастагӣ боша, яъне ҷамъ омадагӣ боша ё ки начаспад, дигар гап. Ҳамин як хело галоб дорад дарунаш. Ҳаминҷар агар туғри гирем дарини ҳамин чи рӯз мешавад, ҷое ки ҳастаку рӯз мешавад, дигар вуй намешавад. Агар бисёр авидаш набуред, ҳамин хел монед суперкликен, инҷа ягон дахолат надорад ба наварбардории шумо, ба раи шумо. Скотч мекунед, скотч ҳам кунед мешавад. Хеле капашка гуфт скотч. Дӯстони азиз, нафароне ки аз мо штатив гирифтан, силка каналшон дар поён описание мемонам, дар омада тамошо кунед. То ки шумо фаҳмед, пурсед ки ҳамин штативҳо чӣ хеланд. Дар ҳақиқат шикастагианд ё ки ҳамин байштагианд. Шикастагӣ гирифтанд ё ки ҳам хеле просто ҳамин ҷош берун баромадааст. Лайка фаромӯш накунед то бозид. Касе дар кор боша, марҳамат, почтаи Россия дар хидмати шумо. Давоми кино чӣ мешавад? Давоми кино границада мешавад, границада. Чӣ ки ту гуфти гиря дори граница кинем.